Ин ролик бо сарпарастии компанияи 1 Эксперт сохта шудааст. Агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод бо ҳарфи калони англисӣ «Олам» нависед, 5000 рубл бонустон медиҳанд. Барои бонусро гирифтан пурра регистратсия бикунед ва баъдан шотонро пур кунед. Чӣ қадар бонусе ки хоҳед, ҳамон қадар шот пур кунед. Баъди ин автоматически дар шоттон бонус мегузарад. Ссылка ш дар комментария, ҳатман дароед. Мошини навбатӣ, бародарои азиз, Опел Хэтчбек, рангаш бошад зард. Солаш чанда, акайра? 96 сол, моторш 1,6, моторш 1,6. Ту дари капо простой, ина салони капош. Бине, ту дари пешам боша простой, обычный. Мошин кондиционер дора, механика. Нархша 32 000 мега, бо савдо мешавад. Рақамҳои телефон 918 22 14 87. Бародари, ина мошин навбати сечка, рангаш бошад сафед. Солаш чанда, ака? 96 сол, моторш чанда? Моторш боша 1,8. Дари капо простой, ина дари капош простой, салони капош. Дари пеш боша электропакет. Мошин механика, кондиционер дора, кондиционер дора, кор мекунад. Нарх чанда, ака? 40 000 мегӯяд нархша. 919 15 55 57. Бардори аз ин, мошини навбати сечка Мерседесина, задний камера дора. Солаш 98, 98 сол, мотораш чанда? 1,8. Чордара электропакета. Соҳибша, соҳибша. Яка соҳибша на. Соҳибиш элегант. Мошин автоматика, кондиционер дора. Ҳаст, соҳиб ҳама чизош кор мекунад: АСР, буксировка, автопилот. Автопилот. Задний камера, телевизор. Ҳама чӣ дора. Нархаш чандай ба? Нарх 65 000 мегӯем, хайр, боз муомила. Вобаста ба шумо бо муомила мекунам, бародаро. Газ дора, гази бензин. Гази бензин. Ҳуҷҷатош чӣ хела? Ҳуҷҷату 2 моҳ. 2 моҳа ҳуҷҷат дора. Рақамҳои телефон чанда, ака? 886. 886. 4 та 0. 4 та 0. 71. 71. Тонировка ҳам дора, дидаистан. Тонировка ҳам аст. Бародари азиз, мошини навбати Ҷелли, солаш бошад 2007 сол, моторш чанд? Моторш 1,6. Чордара электропакета, газ, бензин, евро 4. Документош чӣ хелак? То моҳи сентябр документ дорад. Чордара электропакета, кондиционер дорад, кондиционераш кор намекунад. Мошин механика, камера задний вид доштааст, надидем шайқафо. Камера задний вид дорад. Нарх чанда? 30 000 мегӯям, бо савдо мешавад. Рақамош 938 80 63 53. Ин, бародаро, мошини навбатӣ, мошини Опел Каравана, рангаш боша кабуд, солаш 96, 96, моторш д, моторш д, солаш 96. Ду дари қафо простой. Вақто дар Русия намешавад, пазур кардашон. Мегӯни иштияк ай соза. Буда мекашиш бо маҷбур аст шуми. Мешавад. Не хайда дари пеш шурдааст. Чор дар простоя. Чор дар простоя, дари қафош кор намекунад. Кор мекунад маҷбурӣ. Хоб кондитсионер надора, механикай. 988 22 77 78. Мошина ки бошад мошини Ауди, соли бароришаш чанда гуфти ака? 2004 сол. Моторш чанда? Моторш 4 S8. Инро тамошо кунем мошина. Состоянияш нормальне. Мошинчаи хубай. Ду дари қафо ина 4 дар электропакетай. Салон кожный салонай. Сидельни обогрев. Сидельниё пеш обогрев. Ҳамаш сидельниё пеш қафо обогрев. Телефон таптим ака? Опа, ина салонаш. Мошина автоматика, кондитсионер дора, кор мекунад. Во люкам дора. Чорведе. Газай бензин? Бензини холӣ. Ҳуҷҷатҳош чӣ хеле акайра? Ҳуҷҷат надора, ҳуҷҷатш мекунад. Нарх чанд акайра? Нархш 65 000 меган бародарош. Срочно фурӯхтанаш дар кор, сум дар кораи мардакда. Бародарони азиз, ина бо мошини навбатӣ сечка, Мерседес сечка. Рангаш бошад металлия. Солиш чанда ака? 98 сол. Моторш? Моторш боша 1.8. Ду дари пеш, ду дари қафо простоя, салонш сафед. Ду дари пеш боша электропакетай. Салонаш. Мошин автоматикай. Кондитсионер дора ака? Чанд сумай нархш ака? 60 000 мега бо савдо мешавад. Рақамҳои телефон чандам? 907 007 907. Бати мошини Opel Astra G, солаш боша 99 сол, мотор боша 1.6. Ду дари қафо простояк. Ду дари пеш электропакетай. Ина салонаш. Мошин кондитсионер надора, мошин механикай. Салони пеш. Нарх чанд ака? 27 000 мега нархша. Рақамҳои телефон чанда? 919 3308. Мошин навбатӣ бачаҳо, Opel рангаш сафед. Соли 2007 сол. 2007 сол солаш, мотораш боша 1.8. Ду дари қафо простоя. Коробка бозарон. Ду дари пеш боша электропакета ина. Ини бачаҳо. Мошин кондитсионер дора, хоб автоматикай. Салонаш пластмассай. Салони пеш пластмассай. Рақамҳо барои телефон 907 20 53 12. Нархш 55 000. Бо арзон мешавад. Нархша 55 000 мега, бо савдо мешавад. Дӯстони азиз, мошини навбатӣ бошад Мерседес компрессор. Солаш чанда, ака? 2002 сол. Мотораш чанда? Мотораш 2 будааст. Рангаш бошад зард. Солаш хурӯз. Чордар электропакета. Хуб, салонаш. Кондиционер дора, мошин автоматики ай. Состояние ш нормально шуд. 46 000 бо савдо мешавад.